Ассалому алайкум, дӯстони беҳтарини ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Умедворам, ки ҳамаи шумо сиҳат саломат ҳастед. Ва ирӯз боша барои шумо тайёр мекунам фатири қат-қат ва як қурутоби болаззати очагӣ. Боварӣ дорам, ки ирӯза видеои мо шумода маъқул мешавад. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирию духтаро. Зуволаи фатир монда духтаро дар кор мешавад. Як косаи калон об, як қошуқча намак, 3 қошуқ рӯған, баъд орд дар кор мешавад. То вақте ки зуволаи мо тайёр шавад, орд меандозем. Ман 2 дона фатир кардам, барои ҳамин ба 2 қисм ҷудо кардамша. Мондум як 15-20 дақиқа дам мегирад. Баъдан тунук карда рӯған мекунем. Баъдан бо мепечонем, дар духовка пухта мегирем субсирхак карда. Дар инҷа ман ҳозир бош нишон додагиам, ки кадом рӯғана ман истифода кардам, то ин ки ягон чиз нофаҳмо намонад. Дар инҷа камак як рӯғани алаи набуд, дар болош айни ҳамин рӯғанчиқаре ки шумо дар рӯи навор мебинед. Ман рехтам, об кардам, баъдан ҳамира дар рӯи зуволамон чакидам. Бениҳоят як фатири резонак, бамазза, хушрӯшидак духтаро. Ҳатман тайёр кунед. Ина дар инҷа ман ба ҳамин шакл печондумша. Баъданам хеле тунук кардам. Дар инҷа боша мухбар кардамша, ё камтар кунҷиту сиёҳдона қатти орро додам. Болошда духтаро камтарак зардии тухма қатти шири якҷоя карда дар болои фатир мо шакида будам. Ина дар инҷа боша фатири мо сирхак шидак, хушрӯ пухта гирифтам. Як фатири бигем, ки субсирхаки бамаззааки ҳам хеле хрустяшки да духтаро. Боз нигаҳ кунед. Беҳад бамазза будак духтаро. Якташа ҳам хеле хурданд, яктаи дигаша қурутоб кардамшона. Ҳозир навор кардагиам тарзи қурутоб тайёр кардана. имрӯз дӯстони азиз мехоҳам, ки дар бораи хемахем камакакам ки бошам маълумот диём. Хемахем комплекси витаминоае дӯстони азиз ва барои иммунитета ба қувват кардан пешбинӣ кардагианд. Ин алафҳо тайёр шудагиае ва дар шакли сироп дар даруни қутичаҳо ҳастанд. 60 дона дорад. Барои як моҳ 2 маротиба саҳару бегоҳ истифода мебаранд. Бисёри одамо истифода бурдагианд ва фоидаша дидагианд. Хуна тоза мекунад ва ҳама ҳамун бемориҳое, ки мо дар организми худ дорем, ҳамаи ҳамонро фоида мекунад. Одамо бисёртар барои касали қанд гирифтасиянд, барои ҳомиладоршавӣ гирифтасиянд. Хулоса кадоме чӣ мушкилие дорад, ай ҳамин хемахем истифода мебарад. Аз он ҷумла ман ки манам ҳамин хемахема истифода кардам. Фоида низ дидам. Баъд духтаро безебии кор дар чие ки ҳамин маҳсулоти беҳтаринат сразу мегиранд, поделкаша мебуроранд. Ҳозир боша ана михел поделкаша буровардастиянд дар Пиндовдо, дар куҷоҳои дигар ҳамхел поделкаша буровардастиянд. Арзонае духтаро, лекин оригинал нестанд. Ӯ фоида намекунад. ҳамин чизи оригинал бо фоидааш дигарае духтаро. Барои шумо оригинал дастрас кардан регистратсия шавед духтаро. Ай чӣ метарсед? Ман намефаҳмам. Кор кардан дар ширкати Атомӣ ё ин ки маҳсулотша истифода кардан, фикр мекунам, ки ягон кори гуноҳу чӣ надорад. Маҳсулотҳои беҳтарин дорад. Ай маҳсулотҳош бохабар мешавем. Ҳамое ки 200 сомон шуморо харид кунед мегӯянд. Барои чӣ мегӯянд? Ширкати Атомӣ дилашай худаш пуррае, ай маҳсулотҳош пуррае. Барои мега як бор ай маҳсулотҳои мо бигирен, истифода барен. Агар ки нахостед, метавонед ки кор накунед. То кадом дараҷаро ширкати Атомӣ дилашай худаш пуррае, ки барои ҳамин пули зиёд гуфтагӣ нестае, 200 сомон гуфтагиае. Як зубной пасташае ман истифода кардам. Ман бисёр чиза истифода кардам, лекин ман якум бор барои санҷиш, ки маро регистратсия карданд, ман гуфтам аввал санҷиш мегузаронам. Агар ки маҳсулоти беҳтарин дошта бошад, ҳам кор мекунам, ҳам харидорӣ мекунам. Баъде ки зубной пасташа ман истифода кардам, бениҳоят маҳсулоти беҳтаринае. Баъд ман бигӯям, ки ҳамин ширкати Атомиам маҳсулотошро ошиқ шудаму баъд давом додам. Барои ҳамин шуморо ҳам метавонед духтаро, метавонед ки кор кунед, ойликҳои калон калон бигирен, маҳсулотҳоро истифода барен. Дар номерои рӯи экран нависен духтаро.
ин япаҷони мо наставники беҳтаринан. Ҳам агар ки одам овардан шумо дар мушкил боша, дар як тарафи шумо одам меоран, регистратсия мекунанд, кори шуморо осон мекунанд. Духтаро ҳатман нависен дар ватсапо, нозук када шумода мефаҳмонанд. дар инҷа духтаро ман рӯғани зағир ширин кардестам. ҳам барои қурутобмон дар кор мешавад, ҳам барои тухм бирён кардан, барои ҳаррӯза истифода мекардагимон. ордбирон бисёртар тайёр мекунам барои фарзандо. дар ҳамин вақти хунукӣ беҳтарин рӯғани зағир. инҷа да боша ман салат хушрӯ агар бихоҳед реза кардам, тайёр кардам. фатирои бениҳоят болаззати худмона реза кардам. чӣ хеле ки шумо дидестем, пиёз майда кардагиюм, чака об кардагиюм, дар у қутичаҳак занҷабил дорем. чӣ хеле ки мо медонем қурутоб, шакароб, угро, тупакашак иёра бе занҷабил хӯрда намешавад. барои ҳамин занҷабили мо ҳама вақт тайёр бояд боша. ман занҷабили свежи фикр кардам ки дар холодильник дорум, як вақт нигоҳ кардам ки набуда. барои ҳамин занҷабили хел ҷем кардаги қатӣ қурутобмона хӯрдем. дар инҷа пиёз рехтум аввал, баъд рӯғани зағира рехтум ай болои пиёз. ина ҷои ҳамо дӯст медоштамо. чӣ хеле рӯған мерезем, бӯи ба мазза мебарояд. баъди рӯғани зағир, баъд ман чӣ мемонам, салат мемонам. бисёри вақт дидагиём ами помидор бодринга меора пешай рӯғани зағир мемонанд. вақти рӯғани зағира мерезӣ, ҷӯш мешавад, иқа хонаи мода нағз намебинанам хелера. барои ҳамин ман салатша баъди рӯғани зағир мемонам. пиёзи кунира реза мекунам, ай болош рӯғана мерезам, баъдан салат, зелен иёша баъд ором метиҳам. нигаҳ кунед духтаро чӣ қадар қурутоби болаззат тайёр шид. инам хел як бигем ки обеди полезни тайёр кардам. дар инҷа боша фикс прайс рафтам, баъд тамошо кардам, иқа якчанд посуда маъқул шид, гирифтам. чизои маъқули хидма наёфтам. якчанд посударо гирифтам. соат медонед 9 шидеста буд. беяд моро саросима карданд, барое ки маҳкам мешид. видео карда зиёд натонистам. баъд распаковкарам накардам духтаро. намедонам чӣ дар распаковка накардам. хай дар видеоҳои оянда мебинем ки кадом посудаҳоро гирифтагиём. бо вақти видеокнида мегӯм ки кадоми посудаҳоро ман ҳамон фикс прайс гирифта будам. дар рафти видео агар ки посудаҳоро нишон диҳам, агар мегӯм тона, лекин михел распаковка накардам ша. дар инҷа духтаро мо ош тайёр мекунем. ошам гӯшти мурғ қатӣ тайёр мекунем. як чанд видео пеш, як 3 видео пеш ман тарзи тайёр кардани оша монда будам. бо хай тайёр кардам, ҳамирам кам бо навор кардам. ӯ оша ба гӯшти гов кардагиём. бигем ки ҳама қонуну қоидаҳош қатӣ. бринҷи ӯ карат кардагиём хушрӯ буда. ин бринҷа ман худам ами аввали истифода барим аллакай медонам ки бринҷи нозукай и ошда хушрӯи бад намебиёяд духтаро. лекин оши ман хушрӯ омадагиай, барои шумо совет наметиҳам ай и бринҷ барои ош кардан. барои ҳамин коғазша наздик карда оварда нишон надодам тона, чунки и бринҷ барои тавсиятиим тоғӣ намегирад духтаро. духтаро ман фақат барои шумо чизои хуб, чизои олӣ боша, чизе ки истифода кардам, ай ҳамон чиз ман розӣ мешам, шумода тавсия метиҳам. чизеро ки бинам ки мада зиёд маъқул намешавад, дар шумо тавсия наметиҳам. ранги ҳамин чӣ хеле ки и бринҷ қатӣ ман ош кардам, оши ман хушрӯ омада, лекин бениҳоят ош тайёр кардан қиин дар қатӣ и бринҷ. бринҷ майдаҳай, ҳам оби кам дар кор мешаваша, ҳам дам кам партофтан дар кор мешавад. барои ҳамин зиёдиҳо агар камтар ҳамин нозикиҳоша нигоҳ накунанд, агар ош иха хушрӯ намебиёяд. барои ягон меҳмон омадан ихе тоғӣ намегирада. агар барои худи ҳамин оилавӣ бихӯрам бигӣ, хай чӣ хеле шава мешава гуфта тайёр кунӣ, хай мешава. ай барое ки ягон меҳмон мебиёяд, оши видаш хушрӯ боша бигӣ, ӯ хеле намешавад. бринҷои лазер ҳастанд духтаро, ва ё бениҳоят хушрӯанд. ин як коса бринҷ мегирӣ, ин қадар ош мешава, ҳам
ошад хушрӯ мебиёяд. баъдан духтаро ҳар як шумо миннатдорам барои тамошои видео, барои дастгириҳо, барои фикрҳои хуби худтон дар комментария менависен. бениҳоят хурсанд мешавам. баъд подписчикое ки нав дар канали мо меҳмон шудестен, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. умедворам ки ай подписатсия кардагитон пушаймон намешавен. видеоҳои моро тамошо мекунен то охир ва агар видеоҳои мо шумода маъқул шава, ҳаматона гуфтаистам, подписчикои нав, подписчикои постоянни, видеоҳо агар маъқул боша, метавонен ки лайк монен, комментария нависен. баъд духтаро нигоҳ мекунам, зиёдии ай ҳами подписчикои ма, тамошобинои ма беподписатсия тамошо мекардиян. ай ҳамун статистикаи чӣ нигоҳ мекунам, ютуб беподписатсия бисёртар тамошо кардастиян. духтаро подписатсия кунен, ягон кори бигем ки гуноҳ намекунен, ягон кори хато нест. подписатсия кунен, ҳеҷ гап надора. духтаро хаяку якдигарро бояд бифаҳмем. занҳо мо худмона дастгирӣ накунем, кӣ мекуна мора? фикр мекунам морам ягон кори бад накардастем. як ҳунареро ба як духтарак омӯзондастем. фикр мекунам ки кори савоб ба ҳисоб мерава. вақте шумо дастгирӣ мекунед дар кори савоби мо, шуморам ҳамроҳ мешавем. барои ҳамин беподписатсия тамошо накунед духтаро. подписатсия кунед, ҳамн як колокольчикам меҷиқен, тамом. ҳамин қадар кори осон. инам хел духтаро, оши мо тайёр шид. хушрӯак мебардорем. инам хел як обеди болаззат тайёр шид. чӣ хеле ки шумо дидестен, ҳам қурутобай, ҳам ошай. И дар 2 рӯзай духтаро, як рӯзда нестай. барои ҳамин 1-2-3 рӯз мегузара, баъд видео мебурояд ку. барои ҳамин 2 рӯза 3 рӯзаро якҷоя карда, навор карда баҳри шумо тайёр карда мемонем. инам хел заҳмат мекашем. ягон кор безаҳмат намешавад. хайр духтаро, то видеоҳои оянда.